ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯзаи ҷаҳони ММА гап мезанем. Пас лайк розӣ кунем ва боша видеоролика сар мекунем. рӯзи душанбе Макгрегор ба UFC бузурги пешинаш бармегардем. ва дӯстон, касоне ки намедонист, Тони Фергюсон Макгрегора Макгрегор мегӯяд, а Ҳабиба Тиремитсу. ва чӣ хеле ки мебинед, Тони Фергюсон худашро барқарор кардааст. Фергюсон ба Конор Макгрегор визов дод. собиқ қаҳрамони UFC дар вазни нимёна Тони Фергюсон омода аст ки ба октагон баргардад ва мехоҳад ки бо кӣ ҷанг кунад ва худи ӯ бошад ба зидди Конор Макгрегор ҷанг кунад. агар Дани Вайт муҳорибаи Ҳабиб ва Геҷе ё Тони ва Конор Макгрегор баргузор мегардад, дар ҳақиқатан ин муҳорибаи қаҳрамонӣ мешуд, навиштааст Тони Фергюсон дар инстаграми худ. дӯстон, агар ин муҳориба баргузор гардад, ба фикри шумо кӣ ғолиб мешавад? ҳатман фикротон дар комментария нависед. чанд дақиқа пеш сомонаҳои хабарии ММА хабар доданд, ки дар UFC оиди муҳорибаи Ҳабиб Нурмагомедов ва Ҷастин Геҷе кор карда истоданд ва ин муҳориба метавонад ки рӯзи 20 сентябр дар турнiri UFC 253 баргузор гардад. ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинед, саҳнаи муҳорибаи Ҳабиб ва Геҷе маълум шуд. акнун метавонед ки баъзо дар комментария прогнозҳои худтона нависед. временный чемпион дар вазни сабук Ҷастин Геҷе гуфт: агар ман Ҳабиб базанам, пас Конор Макгрегор бармегардад. ман фикр мекунам, ӯ боз ҷанг мекунаду ғолиби ҷанги моро интизор аст. ва агар ки Ҳабиб ғолиб шавад, ман ба баргаштани Конор боварӣ надорам. дар ҳама ҳолат он бузург аст ва чизҳои ба даст овардаи ӯро ва статуси Конор аз ӯ гирифта намешавад. мо ба дастовардаи ӯ дар ин варзиш эҳтиром бояд кунем. ӯ ҳама ин чизе ки варзишгоҳӣ орзу мекунад, ӯ ба даст овардагист ва барои ҳамин эҳтиром бояд кунем ва барои ҳамин эҳтироми ман ба ӯ ва бесаброна имконияти ҷангиданро интизор мешавам, гуфт Геҷе. дӯстон, ин буд якчанд хабарҳо аз ҷаҳони ММА. агар ин видео ба шумо махкул шуда бошад, пас дар видео лайк гузоред. то видеои навбатӣ, хайр.